Opel Zafira солаш 2001. Комплектацияш комфорт. Яъне намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Яъне намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 198 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин боз люкам дорад. Мотор 1.6, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. Расход чанда? Расход на законный. Даҳта чанда мегардад? Садтадан молам меравад. Расходаш даҳта газ ки садта изофа мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин мана. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 91 740 65 64 90 06 61 31. Toyota Corolla Verso солаш 2007. Мошин вагонӣ мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Балонаш дар ҳолати хуб. Ҳозир дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, яъне борт компютер, CD плеер дорад. Калиташ яъне стоп сар. Ҳозир пробегашам мефаҳмем мана. Пробег, пробег. Пробегаш 207 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.2, сӯзишвори дизел, расходаш 7.7 мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Боз як вай кондиционер ҳама наворотош кор мекунад. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 704 00 37 92 758 25 25. Opel Bechke солаш 98. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механик, ду электропакет, CD плеер, пробегаш 376 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. 28 000 ко савдо мешавад. Солаш чанд? Ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳозир моторашам маълумот медиҳем. Мотор чанд ако? 1.6 Ecotec. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвори газ бензин. Газаш простой, а? Расходаш чанд ако? 8. Расходаш? Газ или бензин 8. Газ чӣ? Газ 10 мегардад, 7 мегардад. Расходи газ 10 7 мегардад. Ёдовар мешавем, санҷиши техникӣ яксолина ҳам дорад. Нархи мошин 27 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 603 77 55. Volkswagen Polo солаш 2013. Чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салонро барои шумо маълумот бидем. Дохили салон пробегаш 69 000 километр. Инҷа ду электропакет, центр замок, CD плеер, радио FM, яъне коробкаш механик, сиденьяҳои пешаш обогрев, яъне ду сиденьяҳои пеш обогрев. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин, расходаш 5 литр, 6 литрда 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 72 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 985 99 93. BMW E46 солаш 2000. Ман намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати балонаи мошин. Дохили салон кондиционераш кор мекунад, ду электропакет, коробкаш механик. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Килкаш нест. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 250 000 километр. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин, расходаш 7-8 сатта мегардад. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Газ задагӣ не, баъди вагон як даст ҳайкадаги мошина. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 876 56 66. Сечка Элеганс солаш 2000. Ин балонош дар ҳолати хуб. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, ман инҷа CD плеер дорад. Ин центр замок, пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 181 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишворӣ газ бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 газ бе 80-85 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 759 90 00. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ, Ё ҷашну маросим ва ё зорзӯ дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот: 92 899 89 89.